рафтан ба уҷа запретаед ва маҳкам кардани картаҳо аз ҳамин сабаб мешавад. Абрад нарафта наметонед. аз Россия баромаданда ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. умедвор ҳастем ки тансиҳат ва хонаобод ҳастем. тамошобинони азиз, нафарҳое ки дар Москва қарор дорем, барои шумо духтари дандон дар кор боша, агар рақамҳои телефонош мебурояд метавонед занг бизанед, тамоми намуди проблемаҳои дандона ҳал мекунад. хубиш ҳамея ки бародармо тоҷик аст. мавзӯи асосии имрӯзара шурӯъ мекунем. як қатор маҳдудиятҳо дар Федератсияи Русия барои шаҳрвандони тоҷик. мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистон ва муҳоҷирони меҳнатӣ огоҳӣ додааст, ки аз боздиди бархе аз ҳудудҳои Русия, ки ҳузури шаҳрвандони хориҷӣ дар он маҳдуд аст, худдорӣ намоянд. ба иттилооти намояндагии Вазорати меҳнат ба чунин ҳудудҳо аз ҷумла воҳидҳои маъмурию ҳудуди пӯшида, баъзе минтақаҳои ҳарбӣ, объектҳои саноатии мудофиа, инчунин қисме аз минтақаҳои сарҳадӣ дохил мешаванд. пеш аз сафар ба чунин минтақаҳо шаҳрвандони хориҷӣ бояд тибқи тартиби муқаррарнамудаи Қонунгузории Федератсияи Русия иҷозатнома дастрас намоянд. қайд карда шудааст, ки маҳдудиятҳо дар бархе ҳудудҳои шаҳри Москва ва Подмосковье, Астрахан, Калининград, Оренбург, Сибир амал мекунанд. аз ин хотир мақомот аз шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон огоҳӣ карда гуфтааст, ки ба ин минтақаҳое ки номбар шуда зикр карданд барои рафтан худдорӣ намоянд бе сабабҳо. яъне бесабаб ба ҳамин шаҳрҳое ки мо ном гирифтем баъзе минтақаҳое дора, ки рафтан ба уҷа запретаед ва дар ҳолати рафтан бе иҷозатнома вақте ки шумо дар уҷа мегардене дастгир мекунанд, то ҳатто метавонанд шуморо аз қаламрави Федератсияи Русия депортатсия кунанд. касое ки нафаҳмидем, бародарони азиз, як бори дигар боз аз аввал гӯш кунем, бо диққат мефаҳмем ки дар кадом шаҳрҳо ва дар чӣ гуна минтақаҳо. зиндаву сарбаланд бошед. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунем. манон шоев нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. ҳозир дар Федератсияи Русия меган патент надодестиян. дар ҳамин бора камтарак мефаҳмонем. патент додестиян хеле ки пештар мегирифтем. агар ки ягон проблема надошта бошед, патент гирифта мешавад. муҳаммад нависонда: салому алайкум Сорбон додар. рафтану омадани хонаи худо муборак додари азиз. сарбаланд бошед. ташаккури зиёд. касе ки суханҳои хуб нависондед, аз ҳаматон миннатдорам. худованд ҳамамона нигаҳбон бошад. худованд кунад ки умри дарозу пурбаракат бинем ва худованд шуморам насиб кунад. муроҷо нависонда: салому алайкум. мешавад ака дар Москва ба сафари умра мешавад рафта, баъд ба ватан рафтан. гражданин нестем. пешакӣ раҳмат. бале, мешавад. барои сафар кардан ба умра мо хушбахтона иншааллоҳ ки барои шумо кӯмак кардан метавонем. касе ки рафтан мехоҳад ва умра кардан мехоҳад, бинависед дар комментария. оли насиб боша, мо дар видеои дигар номер мемонем ва аллакай бигем ки ин кора иншааллоҳ мо ҳал кардан метавонем барои роҳӣ кардан ба ҳаҷ. ҳусайн нависонда: 5 карта доштам. одновременно ҳамаша маҳкам кардам. реестрда партофтам. аз сабабе ки ягон мушкилӣ доштем, бале ҳамин гуна мешавад. мо дина дар бораи реестр гап задем, ки 160 000 шаҳрванди тоҷик то ҳозира номаш дар реестр мондааст ва маҳкам кардани картаҳо аз ҳамин сабаб мешавад. як нафар нависонда: ассалому алайкум ака. ман дар Россия через штраф документ кардам. баъд дидам опас ҷои зисти мара кофтанд ва наёфтанд. мара занг задан ва ман рафтам ки депорт накунанд. баъд ман патентро супоридам 9 моҳи дигар бе прописка. ман 3 моҳ уже дар Тоҷикистон ҳастам. 3 моҳ баъд ман патент гирифтан метавонам. 9 моҳ бе прописка бошӣ, вақте ки аз Россия баромада бошӣ, агар запрет назада бошанд, теда абрад накиравӣ. бале. мардонова нависонда: салом ҳоҷи Сорбон. ман дар реестр картам маҳкам шуд. Тоҷикистон омадам, бозгашта рафта метавонам. саломат бошӣ. дар ҳолате ки дар реестр ном дохил шуда бошад, бисёр ҳолатҳое ҳастае ки абрад нарафта наметавонед. аз Россия баромаданда запрет мемонанд. як нафари дигар нависонда: салому алайкум акаи Сорбон. патент отказ шид, аннулировад шид. ман метавонам аз сари нав патент бисупорам.
не вақте ки патент аннулировать мешавад шумо 1 сол гирифта наметонед патент. Муҳаммад нависонда: ассалому алайкум бародари азиз, акаи Сорбон, гости рафта мешавад ба Федератсияи Русия. Бале, бо мигратсиони картаи гости мешавад рафта. Як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ кай сар мешавад? Призови тирамоҳида ҳоли вақт ҳастай аз 1 октябр сар мешавад. Як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон, яка писар ба хизмат даъват мешавад, мегӯянд қонуни нав омадаед. Ҳамин гап рост бошад ё ки не? Ягон тағйироту иловаҳо дар ин масъала шидагӣ нестай ва яка писар ба хизмат даъват намешавад. Бобоҷон нависондаед: салому алайкум акаи Сорбон, мегӯянд аэропортора маҳкам кардесиянд. Ҳамин гап рост бошад ё ки не? Камтарак мефаҳмонед. Аэропортҳои Федератсияи Русияро дар назар дошта бошед? Не, ин гап асос надорад. Чӣ хеле ки мардум рафту омад карда иста буданд, ҳозирам ҳамун хел мардум рафта истодааст. Мақсади гап ки информатсияҳои нав кишид, мо иншааллоҳ видео мекунем ва ҳамарӯза видеоҳои моро ба ҳамин хотир пайгирӣ кунед, аз ҳама чӣ бохабар бошед. Зиндаву сарбаланд бошед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com